забондонӣ ҷаҳондонӣ шиори ҳамарӯзае ки аз худомӯзи навбатии мо Масъуд Сангинов мебошад. Масъуд Сангинов ширкати моро интихоб карданд барои забономӯзӣ ва имрӯз бошад бо истифода аз аудиокурсҳои ин ширкат тариқи пурра суҳбат карда метавонанд. Мо Масъудро дар инҷо дарёфт кардем. Hello everyone, I'm Mas'uд. I'm from Mas'ud district. So I'm here to share my opinion about one book's experience that I had during 6 months. So at first I ordered this book 6 months ago. So successfully I finished this audio course, and I like had a best experience, and I want to give you advice to buy this, to order this book, and to read and to learn English and to speak fluently about 6 months without learning grammar, without memorizing any words. So with one book you will be successful in the future. So I wish you good and good luck. Салом. мехоҳем бо шумо ҳамсӯҳбат шуда бошем доир ба ширкати onebook. аввалан мо шуморо шодбош мегӯем, шумо ки соҳиби чунин сертификат аз ҷониби ширкати onebook шудед. марҳамат барои интихоб кардани ширкати мо ва тавонистед ки тариқи аудиокурсҳо ва китоби onebook албатта давоми 6 моҳ аз он истифода бурдед ва имрӯз шумо ки бе ягон монеагӣ суҳбат карда метавонед. шуморо шодбош мегӯем ва ин блокнот аст. ташаккур ки моро интихоб кардед. шумо аудиокурсҳои onebookро кай интихоб кардед? ман тақрибан 6 моҳ мешавад ки аудиокурсҳои onebookро дастрас намудам ва тӯли ин муддат ман бо аудиокурсҳои onebook забони англисиро омӯхта истодам ва ба беҳтарин натиҷа расидам ва имрӯз мехоҳам ки дар бораи ин таҷрибаҳои худам ба шумо гуфта бошам. чӣ сабаб шуд ки шумо аудиокурсҳои onebookро интихоб кардед? ман пеш аз onebook ба дигар дарсҳо низ мерафтам, дарсҳои англисӣ. ман аз ёд кардани калимаҳо ва грамматика хеле азият мекашидам ва маҳз сабаб ҳамин калима азёдкунӣ ва грамматика тазҳиркунӣ шуд ки ман аудиокурсҳои onebookро дастрас намудам ва дар тӯли 6 моҳ ин курсро бо муваффақият хатм намудам. пеш аз ин шумо забони англисиро дар ягон ҷо омӯхта будед? бале, ман пеш аз ин дар ҳамон мактабе ки мехондам дар ноҳияи Масъуд, дар он ҷо забони англисиро меомӯхтам ва аз ёд кардани калимаҳои грамматика хеле азият мекашидам. Масъуд, мехостем доир ба омӯзиши якрӯзатон ба мо нақл кунед. خب من در یک روز 2 ساعت با آموختن اودیوکورس onebook مشغول میشوم. 1 سال بعد از عبید و 1 ساعت دیگر شب میآموزم و من یک بار اودیوها رو از اول تا آخر گوش میکنم، این درس رو، و بعد از آن از کتاب پیگیری نموده با همین طریق در یک روز 2 ساعت با آموختن همین کتاب onebook مشغول میشوم. росташро гӯед, шумо ки давоми 6 моҳ аз курсҳои onebook истифода бурдед ва имрӯз онро ба охир расонидед, оё тариқи ана ҳамин аудиокурсҳо аз худ кардани забон ягон мушкилӣ надорад? оё рост аст, ҳақиқат дорад? бале, албатта. ман аввалин бор дӯстам дар бораи ин китоб ба ман нақл карда буд ки китобе аст бо номи onebook, ки метавонӣ бе аз ёд кардани грамматикаю калима аз худнамоӣ. ман рости гап дар аввал бовар накарда будам. ман кардам ки ин яъне рост нест ва вақте ки китобро дастрас намудам, вақте ки инро таҷриба кардам, фаҳмидам ки дар асл ин рост аст ва ба дигар ҳамсинусолонам риз тавсия медиҳам ки ин китобро дастрас намуда англисии худро такмил кунанд.
шояд баъзеҳо ба методикаи мо бовар надошта бошанд ва фикр кунанд ки ин дурӯғ аст. Бе омӯхтани луғату қоидаҳои грамматикӣ ин забонро омӯхта намешавад. шумо дар бораи ин чӣ гуфтан мехоҳед? Рост гап, ман пеш аз дастрас намудани ин китоб низ чунин ақида доштам ва фикр мекардам ки ин номумкин аст. ва вақте ки китобро дастрас намудам, китобро хондам, ҳар рӯз машқ кардам ва ин танҳо як гапи дурӯғ буд. ва ман фаҳмидам ки бе омӯхтани бе аз ёд кардани калима ва бе омӯхтани грамматика низ забони англисиро омӯхтан мумкин аст. агар шумо худи ҳозир ягон филм бо забони англисӣ ё худ мусиқиро бо ин забон гӯш кунед, мефаҳмед, ягон душворӣ намекашед? бале, албатта, вақте ки ман ягон филм ё ки мусиқиро гӯш мекунам, бе ягон мушкилӣ чӣ гуфтани онҳо чӣ гуфтан мехоҳанд ва тамоми гапҳои онҳоро фаҳмида метавонам бе ягон мушкилӣ. масъуд, имрӯз ки хуҷандшаҳри мо ин қадар зебо ва ҳусни нотакрор гирифтааст ва меҳмонони хориҷиён зиёд ҳастанд ва ягон нафаре аз онҳо дучор шавед, бидуни ягон тарс суҳбат карда метавонед бо онҳо, бе ягон душворӣ сухан карда метавонед? бале, албатта, рости гап, чанд рӯз пеш ман дар ҳаминҷо бо сето меҳмон аз хориҷа буданд, яъне ҳамсуҳбат шудам. дутои онҳо аз амрико ва яктоашон аз бритония кабир буданд ва ман вақте ки бо онҳо бо забони англисӣ суҳбат намудам, онҳо яъне дар тааҷҷуб афзуданд ва гуфтанд ки ту англисиро аз куҷо омӯхтӣ. ва ман бошад қиссаи ҳамин ванбукро ба онҳо нақл намудам ва онҳо ба англисии ман яъне баҳои беҳтарин доданд. ташаккури зиёд масъуд барои як суҳбати самимӣ ва мо умед бар он мебандем ки шумо як шахси арзанда мешавед, барои рушду нумӯи ҷомеа саҳм мегузоред. тамошобинони азиз, мо барои шумо низ тавсия медиҳем шумо ҳатман ширкати моро интихоб кунед ва дар муддати кӯтоҳ метавонед ки забонҳои хориҷиро аз худ намуда ба монанди Масъуд бидуни ягон мушкилӣ гуфтугӯ карда бошед. худи ҳозир фармоиш диҳед 855 81 31 31 www.onebook.tj